ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Рашт-J. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд нав мошинои нав роӣ кардам ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумота дар WhatsApp, имо, экранбуда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастаи Opel Hatchback 309 зур, Opel Sedan, Opel Vectra, Daewoo Nexi бо нархи арзон, VAZ 2107, ҳастай Toyota Mark D, ҳастай Daewoo Matiz ва дигар навъи мошино ҳастанд ки сечкаҳои объёмӣ ва сечкаҳои простой. обши фақат мошинои арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо ки лозим аст, мо дар видеои оянда ҷудо карда баратон пешкаш мекунем. дӯстон азиз, ва курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 137 сомонӣ. мо бошад навори имрӯза расар мекунем, то охираш тамошо кунед. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳад ки аз самти Москва ба Тоҷикистон бо раво кунад, мо ба шумо тавсия метавонем грузоперевозка якаи Якубро. ин яка борои шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро, территорияи Датчао, аз куҷо ки набошад, борои шуморо омада кило кашида қабул мекунад ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Исор, Ёвон, Турсунзода, Варзоб обшим ба ҳама гӯшаҳои Душанбе оварда мерасад ва ба инчунин 25 та ноҳияҳои территорияи Хатлонда, шаҳри Бохтар, Хоб, Қумсангир, Панҷ, Хоб, тарафи Данғара, Кулоб, Восе, Уяли, Фархор обшим 25 ноҳияи территорияи Хатлон ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшааш. хоб бори шуморо аз рӯи кило ҳисоб мекунад. агар шумо аз номи канали мо гап дорем, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. ин ҳамин се рақам аст ки ҳар се рақамо дар WhatsApp имо дорад ва ҳар се кор мекунад. метавонед ки аз канали мо, яъне ки аз номи канали мо сухан кунем, ба шумо скидка дорад. ака таҷрибаи чанд солаи коридор метавонед ки болтона бо соқ саломат, бо дили пур равон кунед. маромад дигар маълумотҳои бештар тариқи телефон аз рақамошон. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яка мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Vectra C ҳастае ки соли барои 2003 сол. сӯзишвериш бензини холӣ, объём мотораш 2 литр, коробка механика, сайзтари мошин мега беҳтарин Opel Vectra C 2003 сол, ҳама намуд комфорт. мошин мегад кондиционер, кор мекунад электропакет, чихолҳои нав, 4 диска ва 4 та балони ҳолати корӣ ва хадавои мотор мега беҳтарин мошин, обшин созае. нархи мошина мега 35,000 мегем, бо камтар муомила мекунем ва мошин қарордорад дар шаҳри Душанбе. якумаш рақамои мегафон дастии 16 ахираш, дуюмаш рақамои Россия, WhatsApp дорад. ҳад рақамошро кор мекунад ва дӯстон азиз, ахири Россияда 00 да WhatsApp дорад. мошин дар Душанбе намхели Свето мошин мега сод астае. 35,000 сомоне ки нархш беёният арзон. шахсоне ки лозим боша маромад занг занен, боқӣ монда маълумотша аз худашон гирен. ва агар шумо дар махалли мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон аппарат, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотро рекунем, мо реклама мекунем. лайка фаромӯш накунем ва навора подписач кунем. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи хетчбек мошинои молодежни 309 беҳтарин. соли барои 1997 ҳастае ки сӯзишвериш газ бензин, объём мотори 1.6 простой, коробка механика, сайзтари мошин ба дрон беҳтарин ай. мошин 4 та балони пачка дорад ки мошина балонша нав се рӯз пеш мега задем. хоб мошин люк дорад, хадавои кадаги, ҳуҷҷатош не ки бучдаги аббейс дорад, фарои ксенен. мошинча беҳтарин сайсенда светои бриз шампас, балон пачкае. хоб аббейс, хадавои машкадаги, люк ҳам дорад. нархи мошин мега 40,000 аст, бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Хурғонтепа, шаҳри Бохтарда. якумаш рақамои мегафон ахира 65, дуюмаш рақамои 918, рақамои Вавилон ва WhatsApp дар рақамои 13 ҳам дорад. хоб мошина мега 40,000 мегем, бо муомилаи хуб мекунем. хайна шахсоне ки мошини молодежи тайёр ки лозим бошад, ина занг занем, боқӣ монда маълумотша аз худашон. мошинча тозак, салоншам тоза, балон пачка, фақат як ҳуҷҷат мекунӣ, мошина мегирӣ, фақат мегардӣ. хоб маромад дар рақамошон занг занем, бештар маълумотша аз худашон гирем ва навора то охираш тамошо кунем. илтимос ки силкаша подписач кунем, лайка занем ва подписач кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-класс сечка объёмни. соли барои 1998 ҳастае ки ҳам газ, ҳам бензинаш кор мекунад. объём моторш 1.8 литра, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ягон мақсад ки дард надорад. документош мега 6 моҳи дигар. мошина фақат мегири ҳай меки нархаш мегад
60500 сомони бисёр не камтар мегӯяд муомила мекунем тоқа суми холӣ. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе на светои сафед дӯстон азиз 6 моҳи дига ҳуҷҷат. яъне ки мошин бисёр арзоне, мумкин ягон 500 сомон арзон кунанд, не ки бисёр мега алиш арзон намеша, беҳуда мега нороҳат накунен, фақат харидорои аниқ. хоб ин ҳами рақамҳои соҳиб шуда, рақамҳошон 29 мошин хай дар Душанбе дискош фасон кадоми даки сечка ки лозим бошад аз харидоро метавонен занг занем. ва дӯстон азиз аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозим боша, мақсад ки харидор ки бошед дар таги видеои мо нависед ки чӣ хел марка ба шумо лозим астае. мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки аз фурӯшандаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш кунем. фақат шумо дастгирдон фаромӯш накунед. дорухонаи шифофармо доруҳои табииро пешниҳод мекунад. пастаи эпмиена барои боқувват ва фаъол гардонидани обутоби бадани мардҳо, барои фаъол гаштани сперматозоидҳои шахсони бефарзанд, хунгирии пойҳо ва рагкашӣ, барои баланд бардоштани ҳавсала аст. ханзал барои дарди дасту пойи миён, ревматизм, равғани хилба барои хунукгирӣ ва сангу намаки гурда, пешобдон, простатит, самиюван барои иштиҳо ва фарбеҳи нӯримандии ҷисми шумост. бо шифофармо бошед. шифофармо ба шумо шифо мехоҳад. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочнай дайво матиз. соли барои 6-1999 ҳастае ки ҳамгаз ам бензин мегад кор мекунад. объём мотораш 0,8 литр экономни простои коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад, 4 таблонаи 60-50%. инам хеле свету, фақат ки мошина якра номер мегирад, номерош транзит, не ки ҳуҷҷат яксола дорад. нархи мошина мега 14500 сомон аст. камтар мегад муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. одамое ки дар шаҳри хуҷанд бошад ки рафта дорен, мисол дайво матизи арзон 14500 бо камтар мегад муомила мекунем, бисёр не. хоб рақамҳошон тисел кадоми даки лозим боша, ҳам хеле мошин марамат бо занг занед, дига маълумот ча гирен. ва дӯстон азиз навора то охираш тамошо кунед, чунки дар ин навор фақат мошини арзон барои шумо пешкаш кардем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra астае ки соли барои 6-1993 34 бензини холӣ. объём мотори 8 литра, коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор. мошин хай кам расход дорад, не ки мақсад ки созае. хоб мошин мегад хадавои 100%, коробкаш мегад 100%, мотор мегад беҳтарин. хоб ҳуҷҷатош солонаш не ки буд шудага, мошин хай камтар хеле косметический код дорад. дига хеле мақсад ки мотор, патор, коробка, хадавоямаш 100% ҳуҷҷат мекунӣ ва камтар косметический кор. нархи мошина мега 12900 сомонӣ аст. бо муомилаи хуб мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар назди капоти мошин мега савдо мекунем. мошина ки надида мега савдо накунем. хоб ин рақамҳошон дар поини видео аст. кадоми даки Opel Vectra ба ҳамин нарх ки лозим бошад, марамат бо занг занен, қачон суҳбат кунем. фақат лайк кардем, ходи занен, навора подписаш кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. срочна мошини фурӯшӣ астае ки Toyota Mark D. соли барои 6-1997 астае ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотораш 2 литра, коробка автоматаи мошин мегад дар ҳолати хуби техника мегад, мақсад ки мошин мегад сайстениш хубае. хоб 4 дискаҳои списни, хоб свети сафед, хай мошинам хеле сайстени нашод ҳуҷҷат ва дига маълумот ча нагуфта, фақат мегад мошин мегад сайстениш созае. боқи мода маълумот тариқи телефон. нархи мошина мега 27000 мегем, бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. рақамҳошо дар поини видео мегафон, кадоми даки лозим бошад марамат занг занед. Toyota Mark D бисёр дар комментария хоҳиш кардем бари шумо закази кардагитон. мошина мега срочна бо камтар муомилаи хубам карда метавонед, мега то қасум алиш намеша марамат. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае баъдрон ки ВАЗ-2107. мошинаи советский молодёжни. соли барои 6-2003 сол астае ки сӯйсӯриш газ бензин, объём мотори 1.5 литр, коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад пол оборот мегад, яъне ки заводид мешавад. документош бучтага, мотор мегад 100%, хадавой дорад. музикош мегамаш оригинал, самоне ки қоидавӣ ва нархи мошин мегад 10000 сомон аст. бисёр не камтар муомила мешавад ва мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. илтимос мега беҳуда нороҳат накунен, фақат одамоне ки ҳамин мошин лозим бошад ва харидори аниқ бошанд. 10000 сомон аст, хай чанд арзон мекунам, иша нагуфтам ва мошин дар шаҳрда қарор дорад. хоб ин ҳами рақамҳо мегафони соҳибшон, агар мошин савдо нашуда боша, метавонед ки шумо савдо кардем, фақат метавонед харидорро тамос гиред. марамат. ҳаштум мошини фурӯшӣ.
Срочна мошини фурӯшӣ ҳастае ки Mercedes-Benz Class H-ки простои соли барои 6 1994 ҳастае ки сӯчӯриш бензини холӣ объем мотори 1.8 литр коробка автомат мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега ҳолати хуб яксола ҳуҷҷат дорад. Мотор мега асос, коробка асос, хоб балонаш ҳолати корӣ, электропакет, люкам дорад. Нархи мошин мега 35000 сомон. Хеле светои мендал, яъне ки шоколадный свет. Нархаш мега 35000 сомон аст. Бо хай кадом то ки мехарен, бо қадшон занг занед ва савдо кунед, ки мошина рафта аз пеш бинед ва савдо кунед. Мошин дар Душанбе Бадрон, рақамошо мегафон. Хоб нархаш 35 та. Марама метонед занг занед харидоро. мегзарем ба наҳа мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Opel Astra F дар кузифи седан светои намхалиб дар Бадрон бриз шампас бо хахтон аниқ мекунем. соли барои 6 мегад 1998 сола мегад, яъне ки ҳамхали соҳибаш наистае. хоб сӯчӯриш газ бензин объем мотори 1.6 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ 4 дисковой простой ва солона мегад танировка дорад. Ака намедонам чӣ хел танировкаи чанд фоиза як солона ҳаста. ҳуҷҷатша не ки нагуфтиам. нархи мошин мега 37000 сомонӣ аст ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. Чашкош варӣ дора надора ишам нагуфтам, фақат ҳолати хуби техникӣ ва танировка намехоҳам маълумот. хоб рақамошро мегафон аст, кадом медам хали седан ки лозим боша успед кунад, агар метавонед ки харидорӣ карда гиренша дигар маълумотша мега нагуфта тариқи телефон. мегзарем ба даҳа мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia аст бадро ки нархи арзон соли барои 6 1997 астае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объем мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фақат ки ҳамин як краска талабае. мошин мега 3 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. балонош мега нав астае, мотор мега беҳтарин, ҳолаташ хуб астае. мошин бадро фақат касме чиз ки кодр фақат як краска талаб астае. хай бо дигар маълумотша мегирем. нархи мошин 8300 сомонӣ астае ки бо хай қадшон муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. 8300 сомонӣ. хоб ин ҳамин рақамҳо мегафони соҳибшон агар мошини савдо нашуда боша метавонед ки шумо савдо карда гирен срочнае марамат тамос кунед, фақат харидори аниқ. ва дӯстон азиз, шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан боша марамат сурат маълумотро мекунед, реклама мекунем. лайкотонро фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар дигар сайтҳо подписаш кунед. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда худои нигҳбони ҳамаи шумо.